Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Мотор ТЖ. Ин канал сохта шудааст барои мошини арзон. мо бошад дар навори имрӯза бисёртар мошини арзон ҷо додагем ки мошини аз 10 000 сомон сар мешавад. Курси имрӯза дар рӯи экран. Бисёртар бародаро дар комментария дархост карда будем мошини дархост кардагии шуморо мо дар навори имрӯза мондагем ки ман боварӣ дорам ки ба ҳар як шумо маъқул мешавад. номеро ки дар рӯи экран мебинед, дар ин номеро танҳо дар WhatsApp мошини фурӯшӣ дошта бошед, равон кунед. Дастгирӣ карданамонро фаромӯш накунед. Мо бошад давори имрӯзаро сар мекунем. Беҳтарин мошинаи бародаро чӣ хел мошина дар корай дар комментария бинависед. Мо ҳатман мемонем дар навори оянда. бародаро якум мошини фурӯшии Hyundai Starex соли бароишаш 10000 май, объем мотораш 2.5, сӯзишвориш дизелай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 30000 сомонай, ба курси имза гардонем 14000 рубл мешавад. соҳиб мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, срочно фурӯхта мешавад. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед. маълумоти бештара аз хизи соҳиб мошин дастрас намоед. хуб бародаро, мошини навбати Opel Astra дар кузофи универсал, соли бароишаш 1997, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 27000 сомонай, ба курси имза гардонем 193000 рубл. хадаҳоиш нав кардагиай, аккумулятораш пачка, документош 1 сола дига мондай, 4 баллони нав, салониш заводскои хичай, краскаш сӯхтагӣ нест. марҳамат, срочно фурӯхта мешавад. алиш мешавад ба ягон хачибек. номерош дар рӯи экрани телефонай. марҳамат, занг бизанед, вариантатонро пешкаш кунед. бародаро, мошини навбати Hyundai Starex соли бароишаш 10000 май, объем мотораш 3, сӯзишвориш танҳо газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар. нархш бошад 21000 сомонай, ба курси имза гардонем 150000 рубл. соҳиб мошин мега 10 моҳ ҳуҷҷат дорад, 4 баллон нав, хадаҳоишам нав будай, савдон дига намешидардай, ахири нархшай. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед. маълумоти бештара аз хизи соҳиб мошин дастрас намоед. хуб бародаро, мошини навбати Opel Vectra I соли бароишаш 1992, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар. нархш бошад 22000 сомонай, ба курси имза гардонем 157000 рубл. соҳиб мошин мега мошин ягон камбудӣ надора, ҷои пулгиришай, харидори аниқ занг бизана, 5 моҳа танировка дорад, документ надора. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародаро, мошини навбати Hyundai Porter 1 соли бароишаш 2003, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 48000 сомонай, ба курси имза гардонем 343000 рубл мешавад. мошин задагӣ пусидагӣ надорад, хадаҳоиш дар ҳолати миёна қарор дорад, бори вазбин бардоштагӣ нестай, моторш зур масъала намехӯрад, мотор кардагӣ нест, 4 баллони ақиб нав. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед. маълумоти бештара аз хизи соҳиб мошин дастрас намоед. хуб бародаро, мошини навбати ВАЗ 2107 соли бароишаш 2005, объем мотораш 1.5, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 18000 сомонай, ба курси имза гардонем 128000 рубл. соҳиб мошин мега ягон ҷои мошин камбудӣ надора, 1 сола ҳуҷҷат дора, кузофи 12 задагӣ пусидагӣ варид надора. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародаро, мошини навбати Opel Astra дар кузофи хечбек соли бароишаш 1994, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 19000 сомонай, ба курси имза гардонем 135000 рубл. 4 баллон дар ҳолати миёна қарор дорад, документош то моҳи сентябрай, харидори конкретни занг бизанад, бо арзонам мешидарде. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед. маълумоти бештара аз хизи соҳиб мошин дастрас намоед. бародаро, мошини навбати Opel Astra J соли бароишаш 1999, объем мотораш 1.8, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархш бошад 32,000 сомон ва курси имзо гардони 228,000 рубл. гӯш мекунем ки соҳиби мошин чӣ мегӯяд. салом алайкум бародарон, мошин ҳолати техникиш хубай, ҳама корош кардагиай, дарди дигар надора, нав полировка карда мешавад, бамперош кор дошт, краска карда мешавад. хулоса мошинчаи хубай, хадавои дигар ҳамаш созай, балонош қариб навай. дар бораи нархш бо камтарак муомила мекунем. беҳуда занг назанед, илтимос фақат харидори аниқ занг бизанад. хуб бародарон, мошини албатти вазн 21 даҳай, соли бароришаш 2004, абиё моторош 1.6, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш бошад 28,000 сомон ба курси имзо гардони 200,000 рубл. мотор, коробка, хадавои губкават ҳамаш зурай. мошин бе камбудия 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷат, бо савдо ҳам мешавад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародарон, мошини албатти вазн 2112, соли бароришаш 2004, абиё моторош 1.6, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш бошад 13,000 сомон ба курси имзо гардони 92,000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд срочно пул дар корай, мотор нав, коробка 100%, хадавои губкават кардагиай, савдо дар пеши мошин. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз ходи соҳиби мошин дастрас намоед. хуб бародарон, мошини албатти вазн 2114, соли бароришаш 2011, абиё моторош 1.7, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш бошад 28,000 сомон ба курси имзо гардони 200,000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд ягон ҷои мошин задагӣ пусидагӣ надорад. бародарон, документош 2 моҳи дигар мондагиай, танировкаш тамом шудагиай. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантона пешкаш кунед. хуб бародарон, мошини албатти вазн 2115, соли бароришаш 2004, абиё моторош 1.5, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш бошад 15,000 сомон ба курси имзо гардони 107,000 рубл. дигар арзон намешавад, беҳадди баъд зарурай сум дар корай, срочно мошин фурӯхта мешавад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, навай краска баровардагиай, балонош навай, хадавоиш нав. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз ходи соҳиби мошин дастрас намоед. бародарон, мошини албатти вазн 21099, соли бароришаш 2003, абиё моторош 1.4, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар бохтар, нархш бошад 10,000 сомон ба курси имзо гардони 71,000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд 2 моҳи дигар ҳуҷҷат дора, моторш инжектор, харидори конкретни занг бизанад, илтимос бефоида занг назанед. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, бо қатъи соҳиби мошин савдо кунед.